мегӯм камбағалему не ки ранги сарватмандон мегардем. ранги баъзеҳое ки тамоми моли дунёро доранд боз хачона гадо мегиранд ихел нестем. ҳами дили бекинаи мо ай дили пири кинадора ҳасуди ҳамун баъзе пулдорода ҳазор бор хубтарай, ба хотире ки агар дили бекина дошта бошӣ сарватмандӣ, агар тани солим дошта бошӣ сарватмандӣ. вақте ки хона мераи як хандаи падару модара мебинӣ инҷа ҳам сарватмандие. сарватмандӣ фақат дар доштани пулу моли дунё нест, зеро ино як ҷузъи сарватмандиянд. ай хеле ҳуда сарватмандтар будаям ки як дошта бошамам ба ҳама тақсимаш мекунам. хасис нашен, хасисо ҳам сарватмандо ҳам як кафан бурданд халос.